гар май нахӯрӣ, таъна мазан мастонро. Бунёд макун ту ҳиллаву достонро. Ту ғарра бадон машав, ки май менахӯрӣ. Сад луқма хӯрӣ, ки май ғулом аст онро. Чунин хайёми бузург гузаштагӣ аст. Салом, саломи гарму ҷӯшон. Мана ба ҳамин рӯз расидем, ба дидури якдигар. Ман ин рубоиро барои чӣ гуфтам? Барои он ки мо агар худамон ба мо як кас кӯмак кунад, яъне ки як кас ёрӣ диҳад, мо дар дил ки ғараз дорем, дар дил ки ҳасуд дорем, дар дил ки диламон соф ки нест, намехоҳем ҳамон одамро ки вай одам ба пеш равад, вай одам ба ягон муваффақият рафта расад, вай одам ба ягон мақсади худ расад. Чаро? Барое ки ҳасуди мо инро намегузорад кардан. Рашки мо мехоҳем ки вай аз мо пасттар бошад. ҳатто ҳаракати вай барои фоидаи ҷамъият бошад, барои пешбарии ҷамъият, барои наҷоти ҷамъият, барои ману туя наҷотат бошад. Мо инро намехоҳем. Барое ки аз ҳама хислати асосии дегенерат гуфта одаме ки таназзул ёфтаро мегӯянд, на он одаме ки Худованд офарид вақте ки дунёро ба вуҷуд овард. Худованд мегӯяд ку астаъизу биллоҳ лақад халақнал инсана фи аҳсани тақвим. На он одами зебо, на он одами доно, на он одами беғараз, на он одами равшанфикр, на он одами чӣ хел гӯям, мисли парӣ, мисли кабутар, мисли фаришта дили соф. Анамин хел одам буд вақте ки Худованд одамро офарид. Ва сурати берунияшам тоза буд, зебо буд, қашанг буд. Ба як кас фоидааш мерасид. Як кас бинад чеҳраи вайро, як баҳра мебурд, дилаш кушод мешуд ва ҳис мекард ки дар ин дунё шодӣ вайро гирду атрофи вайро, яъне ки шодӣ вайро дар бар гирифта истодааст. Ҳозӣ чӣ? Ҳозӣ ба кӯча мебурӯӣ, ҳар як одами дидагет ба тарафи ту қошу қавоқ кати нигоҳ мекунад, туро ба ақиб мебарад, ягон масъала кунӣ ба ту зарараш мерасад. Гирду атрофи ту аз ҳамин хел одамҳо иборатанд. Инҳо одамҳои таназзул ёфта, яъне ки дилашон сиёҳ шудагӣ, таназзул ёфтагӣ, безеб шудагӣ, берунӣ ҳам безеб шудагӣ, ҳам дарунӣ ҳам безеб шудагӣ. Барои чӣ? Дар натиҷаи чӣ? Дар натиҷаи хатна кардан, дар натиҷаи издивоҷи маҳрамона кардан, дар натиҷаи ҳама асоси нос кашидан. Нос ҷамъияти моро нос ҳаром кардагӣ. Нос гуфти русҳо ки не устану говорить это. Нос моро ба ҳамин аҳволи безебӣ, ба ҳамин аҳволи қадпастӣ, нодонӣ, чиркинӣ, ифлосӣ, ғараздорӣ, якдигарӣ ба зараррасонӣ оварда расондагӣ. Яъне ки моро паразит кардагӣ нос. Он одаме ки зебое ки ман ҳозир гуфтам, аз он одами зебо мо ба паразит омада расидагӣ бо ин заҳри ширин ки номаш нос аст. Барое ки ин хуни мардро 40 маротиба тезтар аз сигарет вайрон мекунад.
ва марде ки бо зан хун меравад, марди нозкаш, фарзанди ӯ ҳамахел ё конкретан носолим таваллуд мешавад, ё ин ки ҳамахел негатив мегӯем таваллуд мешавад, ба дигарон зарар мерасонад, вай манфӣ таваллуд мешавад. Одами мусбат не, дилсафед не, дилкушод не. Ва ҳамаи инро барои чӣ ман гуфта истодам? Ҳамаи инро ман гуфтам дар навори, яъне ки дар шабакаи ислоҳ гуфтам, дар пахши мустақим. Ман ғараз надоштам. Мақсади ман танҳо ҳаминро ба халқ расондан буд. Аммо вай чӣ, ҳамон роҳбари ҳамон шабака, Муҳаммад Иқбол, ханда кард, гуфт ки ту ба фикри ту ки ҳама гап дар ҳамин носай, дар ҳамин носай, дар ҳамин нос, гуфту ханда кард. Вақте ки шумо ба як чизи аёнро мегӯянд, шумо чӣ вақт хандахариш мекунед? Дуюмашон ки барои чӣ вай ҳамхелин шӯхӣ карду, ханда карду, ин шоу мешаду, ин ту мешад гуфт. Барои чӣ? Барои он ки 80% аудиторияи вай ҳамааш нозкаш. Вақте ки вай гӯяд ки бародаро, мана ин ҳақиқат, худованд гуфтааст ки ҳақиқатро ту бояд ки мисли писарат қабул кунӣ, шиносию қабул кунӣ. Агар вай ин хел гӯяд, аудитория полностью подписчикои вай против вай мешавад. Барои ҳамин вай гуфт ки ин шоу, ин вай, ин ту буд, ин ту шуд, ин нос ҳоли аниқ не. Шумо вақте ки ман чизи конкретне гуфтасем, барои чӣ Тоҷикистон мусор шуда монда рафт, барои чӣ генаш ифлос шудааст, барои чӣ одамое ки таваллуд мешаванд, вақте ки падару модараш нозкаш бошад, арақхӯр бошад, наркоман бошад, абрезани кардагӣ бошад, вай одамо дигар одамо ба зарар мерасонад, одамои негативни таваллуд мешаванд. ҳар рӯз ҳамхел одамҳо таваллуд шудааст. То он вақте ки ту ҷим мешинӣ, хомӯш меистӣ, барои пул шуда, барои аудитория шуда, ту Муҳаммад Иқбол, ман да ту муроҷиат кардам. Вақте ки ту хомӯш меистӣ, барое ки аудиторият нагурезад, ман нома навистам, ҳатто нома навистам ки дар бораи ҳамон каналаша истифода бараду, ҳамин дар бораи носу хатна кардан гап занад. Не ки чӣ чоп нашуд ин нома, барое ки навигад на ин чизо. Мегӯяд ки валлоҳи ман ин чизоро ҳама чиза опубликован мекунам. Чӣ номае ки мо ба мерасад, мо ин номаи опубликован мекунем. Канӣ опубликоват кардӣ? Накардӣ ку? Барое ки ин чиз навигад метавонад. Як информатсие ки строи шуморо расчатывать мекунад, яъне ки пештара шаблонотона мешиканад, шумо ва информатсия қабул намекунед, барое ки шумо тарсончак. Шумо барои худат савол намедӣ ки барои чӣ ҳамин гапа гуфтааст. Ту як бор комментарие банавис ки бародар, ту барои чӣ фикру назари ту ҳамихелин, барои чӣ ту ин хулоса ба омадӣ, чӣ ба ту ин хел гап задосӣ? Ту ин хел гап намезанӣ, барое ки ғараз дорӣ, дилат сиёки ҳаст, ту фақат хитиман ҷангу ҷанҷол мекунӣ, ҳақорат медиҳӣ. Ҳақорат, барои ҳақорат додан много ума не надо, яъне ки доно шудан дар кор не, ҳайвон шудан дар кор барои ҳақорат додан. Ту агар одами ба маърифат, якумаш ки правильно воспитанный культурный человек, ба ҳақорат наметиҳад. Одам вақте ки худаша ҳурмат мекунад, он себе не позволяет такого по отношению к другому человеку. Фаҳмидоси? Вай наоборот, аввал фикр мекунад, аввал андеша, баъд гуфтор гуфтагӣ. Аввал фикр мекунад ки
ҳамин одам ҳаминам тоҷикӣ гап задостку, барои чӣ ҳамин ҳама хел фикр дорад? барои чӣ ҳамин ҳама хел гап задост? чӣ ба ҳамин хел савол метиҳад худашро, ё ин ки ман ба ҳамин саволо метиҳад. ман дар ҳамун комментарияам бо ҷону дил ҷавоб медиҳам. барои чӣ? барои ғамхори миллат, барои ману ту гап задостем ин чиза, ки ҷамъияти мо равшантар шавад, равшанфикр шавад, ҷамъшуду равшан нашавад. ҷамъияти мо доно шавад, зебо шавад, ба дигар ҷамъиятҳо раваду фоидаш расад, зарараш не. мана ҳаминҷа ба тамоми дунё ояд, агар фоидаш расад. баъд дигар халқҳо гӯянд ки аҳсан ба ин халқ дар ҳақиқат доно будааст, зебо будааст, фоидааш ба мо мерасад, беҳтарин халқ будааст. вақте ки халқ носкаш бошад, вақте ки халқ ахтакардагӣ бошад, вақте ки халқ тупой бошад, фарзандои тупою безеба таваллуд кардан гирад, вай халқ да дигар халқҳо зарараш мерасад. фақат мефаҳмӣ? ҳам ба халқи худаш зарараш мерасад, ҳам ба дигар халқ. ва дигаро чӣ? аз вай безор мешаванд. мегӯянд ки бигзор мо ҳамин халқро набинем. ин халқи аз ҳама тупой, ин халқи аз ҳама безеб, ин халқи аз ҳама зараррасон. мо намехоҳем бо ин халқ ягон муомила дошта бошем. ҳатто Эрон намехоҳад ки бо Тоҷикистон ягон хел муомила дошта бошад. барои чӣ? барои ки вай кӯр неку охе. дидаи судан чӣ ҳолу аҳвол аст. барои ҳама андеша кун. ҳадиси пайғамбар ҳаст ки агар ту фаҳмидӣ, агар не, хоб бира бифаҳмон ҳамара. ту вақте ки фаҳмидӣ ҳамин суханҳоро, ҳозир фаҳмидӣ ки причини асосӣ дар чист. причини асосӣ дар таназзул, барои причини асосии таназзул ёфтани мо дар абризанӣ, хатна кардан ва нос кашидан. ҳамин чизро ту фаҳмидӣ. ту бояд ки ҳамин чизро пешашро гирӣ. як ман не. туям ҳаракат кунӣ, ваям ҳаракат кунад. ки ҳамин роликро дид, ҳаракат кунад. тамоми қувваташро истифода барад. баъд ҷамъият пеш меравад. ту набин ки ман ин маскакади гап задостем, бе маска гап задостем. бубин чӣ гуфт, набин кӣ гуфт. ту ба кӣ будани ман шарт не. ту фаҳм ки да ту чӣ гуфтосем ман. суханҳои мана анализ кун. дурустми? дуруст. ту дар чоҳ афтидагӣ бошӣ, як даст ҳамчун бурораду ҳамун даст туя аз ҳамун чоҳ гирифтанӣ буроварданӣ бошад. ту мегӯем ин даст чи? Ин кадом даст? Ин дасти ин ба перчатка пӯшидагӣ. В данном случае ман маска пӯшидагӣ. Не, перчатката каш ба ман даст метиҳам, баъд ту мана кашида бурор. ту ҳамхел мегӯем? ё ин ки даст метиҳ вай туя кашида мебурорад. ту бубин ки чӣ гуфтосем ман. шарт не ки ҳамон то авторитет ба мисли ҳоҷи мирзо ё ин ки Эшои Нуриддин ё дигар кас гап занаду баъд ту қабул кунӣ. барои одами тупой, яъне ки барои одами талпа авторитет дар кор. гуфтае ки толпа живет по рассуждениям, то есть толпа живет по преданию, яъне ки аҷдоду авлодош чӣ кор карда буданд, ко расму русума предание, по преданию и рассуждает по авторитету. яъне ки элу авлода чӣ кор карда омад, в данном случае обрезание карда омадан, туям обрезание кардоси. туям яъне ки толпа, фаҳмидосими ту? рассуждает по авторитетам. то ягон авторитет гап назадака ту қабул намекунӣ. ҳозир гапи мана ту қабул намекунӣ. барое ки ман барои ту авторитет не. ту худат ба савол наметӣ ки ҳамин чӣ гуфтост. як бор гӯш кунам кардӣ чӣ гуфтост ҳамин. шарт не ки ту ба кӣ гуфтост. ту
суханҳои мана қабул накун. Ту гир анализ кун, таҳлил кун, ҳақиқат ки ти сравнивать кун, дегенератсия гуглит кун, ков бин кани чӣ ҳамин чиз. ҳамин ҳақиқат дорад менеми нос чӣ хелин генетики худомо ифлос кардагӣ, тупой кардагӣ, ҳамин чизҳо як таҳлил кун бин. Баъд гӯ ки ман ин чизҳои кофтам, ту паддонак дурӯғ гуфтасо будагӣ. Ё ин ки гӯ ки ман кофтам, всё это совпадает, ту оказывается рост гуфтасо будагӣ. Ту аввал як чизе гир ин ту як таҳлил кун, сразу мана комментарий ба ҳақорат надеҳ. ман фарқаш не ҳақорат дига. Ту агар мана ҳақоратӣ, худат ба зарар мекунӣ. Ин чиза астаъизу билlah худованд Қуръон мегӯяд ки вақте ки ту як кас ба зарарата мерасонӣ, ту худат яъне ки бадӣ мекунӣ, ту худат ба бадӣ мекунӣ. Яъне ки ба чӣ маъно? Ба он маъное ки дили ту сиёҳтар мешавад вақте ки ту як негатива дига каса медиҳӣ. Фаҳмидусӣ? Чӣ қадаре ки ту позитива дига, яъне ки рӯшноию зебоиро диҳӣ, дили ту тозатар мешавад, яъне ки некӣ кунӣ. ҳамин як сухани хуб заданам, инам некӣ. ин ҳадиси пайғамбар гуфтае ки як мисол, як касе як чиз ба садақа кунӣ, садақа аз калимаи аз сидқ гуфтаи гап, аз сидқи дил, однокоренные слова садақа. аз сидқ ти як мол бошад, чиз бошад, як чизи ночиз бошад, яъне ки сидқан медиҳӣ, дилата тоза мекунад. вақте ки натонистӣ, он хубӣ кун. вақте ки гуфтан ҳамин чизам накардӣ, просто сухани нағз, он як табассумам, инам як садақа. чӣ хел гӯям, ин як дилата тоза, инам хубӣ, некӣ. ва ҳоказо. ба фикрам як нуқта бас аст, агар шуур аст, варна чӯ чароғ пеши кор аст. то навори оянда.